Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи РАХШ ТЧ. Дӯстони азиз, дар имрӯза намур 12 мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои молодёжни, сечка, объёмни, прайсҳои ҳама намуди мошиное ки шумо мехостем ва мехарем. хоб мошино сар мешон аз 6-7 сомон дӯстон ки ҳамаш пешкаши шумо мегарданд ки то охираш тамошо кунен, лайкото намонед ва дар видеонавори мо нависен ки чӣ хел мошино хариданем. Мо дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. хоб агар шумо монқали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, метавонед ки дар номерои имо, ватсап имо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошед видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯши имрӯза. хоб якум мошина аст ба дрон ваз 2106 молодёжни аст ки соли бароиш 1985 соле ки сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллони средни, 4 диска, свети родной сирх. мошин полни ход молодёжна ки срочно сумар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомоне ки боз камтар дига муомила дорад. рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед дига маълумотои пурраша аз худашон гиред. хоҳиш карда ки беҳуда занг назана, фақат одамони харидор. хоб марҳамат, рақамошон кор мекунад. занг зада бештар маълумот гиред. дӯстони азиз, лайкото намонед ва видеонавори моро падилиса кунед. чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. хоб дуюм мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Mercedes Benz C класса ки объём никадаги астанд. соли бароишуш 1995 соле ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 2 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллони нав, 4 дискаҳои замонави нав задаги аст. газаш евро 4 буда ки мошин бе ягон камбудия, фақат мегирен ҳай мекунем. свети родной серебристи. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомоне ки боз муомила ва савдо мекунем мега, фақат одамони харидор бошанд. рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар харидори аниқ бошад метавонед муроҷиат карда ва маълумотои сатҳои пурраша аз худашон гирен. марҳамат, занг занед. дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ватсап имо рой кунед. мо дар видеои оянда чотка карда ва рекламаш мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Opel Astra F ки дар кузофи Хетчбек соли бароишуш 1992 соле ки сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 1.6 простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шон. мошин 4 баллони 70%, 4 калпакои худаш, свети родной, салон тоза, хадавоиша миёна. нашуд ҳуҷҷат пӯшидагӣ чизе ягон маълумот нест дӯстон, аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонеги боз муомила мекунем ва вариантҳои алиши ҳам дорад. нагуфтем бо чӣ хайхтон занг зада мегиред. марҳамат, занг занед дига маълумотчахтон гирифта мошад навора давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшӣ аст дӯстон аз як дига Mercedes Benz C класса ки объёмния дӯстон кадаган соли бароишуш 1995 соле ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моторуш 2 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки танировкаш қатъи чизош то моҳи октябра срок дорад. мошин хадавоиш 100% мега, бе ягон камбуда, 4 баллони 80%, 4 диска. мошин полни ход молодёжна дӯстони азиз ки дига маълумотои пурра аз худашон мегирем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомоне ки боз муомила ва савдо мекунем мега, фақат одамони харидори аниқ бошанд. соҳиб шумо беҳуда занг назана, фақат одамони харидор ки сум дошта бошанд, ҳавоёкати мисол муомила ва савдо мекунем. свети родноиш сафеда дӯстони азиз ки метавонед хай бо дига маълумотша занг зада гиред. марҳамат. панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Daewoo Nexia ки соли бароишуш 1998 соле сӯзишвориш
бензин газ дорад, кор мекунад. Объем моторш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати техникаи қарор дорад. Мега соҳиб шумо свети радной, 4 балони 60%, дискаҳои худаш, яъне ки краскашам 100% мега. мошин бе расхода хай бо аз худашон дига маълумотша мегирем. айни ҳол қарор дорад дар тарафҳои Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо ҳам мекунем. мега соҳиб шумо. рақамошон дар поини видео аст. агар шумо харидори аниқ бошед хоҳиш мекунем ки кадомтон агар намехарен ради интерес занг назанем ки баъд мисол ҳар хел фикр мекунам. бардони азиз хоҳиш мекунем фақат одамони харидор метавонед дигари маълумотша гирем. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Daewoo Tico аст ки соли бароишаш 1996 соле ки судишориш бензини холия, объем мотор 1 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шумо. мошин 4 балони пачка дорад, хадавоиша нав каде мега, ҳуҷҷатошам 1 сола ҳаст. мошина биё пеш бин гуфта бо савдо мекунем. дӯстони азиз ки хай мошина рафта бинен баъд савдо мекунем мега. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 9500 сомонӣ ки бо савдо дорад дар пеши капот мега соҳиб шумо. рақамошон аст ки метавонед занг зада муроҷиат карда маълумотҳои 100% пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз лайкота дар видеонавори мумонем ва видеонавори мо дар имо ватсапто падлиса кунен. чанд қайд ки шумо дастгирӣ кардед мо ҳамон қа мошино гуфта кардем албатта ба шумо пешкаш мекунем. раҳмат барои бародароне ки лайк мемонанд ва дастгирӣ мекунанд. раҳмат барои бародаро. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Opel Caravan аст ки соли бароишаш 1991 соле ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шумо ки ҳуҷҷатош нав мега буд шид. мошин краскаи радной айхача дӯстон азиз ки якта краска ба фикр мекунед камтар краскаш хира хайхатон бинен бо 4 балони 60%, 4 дискаҳои худаш. мошин дига маҷош 100%. дӯстони азиз ки хай дига маълумоташа аз худашон мегирем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега ки фақат сум дар кора беҳуда занг назанам. вариантҳои алишӣ надорад, фақат суми холӣ. рақамошон дар поини видео аст. кадомтон агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат карда ва маълумотҳои бештар пурра аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон аст ки чӣ қадр шумо хоҳиш мекардем ки ваз 21099 маладиёж нимонем. ина шумо баҳри шумо бардони азиз соли бароишаш 1999 соле ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.7 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошина мега i0 яъне ки сабират кардем мега полни худ худмон мега мошина i0 барои худам мега тайёр кардам. хай сум дар кора ба ҳамин хотир мефурӯшем. ҳуҷҷатош қади танировкаш мега буш дега аст ки 4 балонош миёна аст. дискаҳои радной мошин 100% мега свети радной маладиёжняй ягон камбуди надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем мега ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад ки нагуфтем бо чӣ метавонем вариантҳои хуби худона дар рақамошон пешниҳод кунед. марҳамат, занг занед. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ. нӯҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Lacetti ки соли бароишаш 2005 соле ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.8 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 диска, кондиционер, электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. мошин коробка хадавои ҳамаш 100%. ҳамин камтар бамперош ба фикрам кор дорад. хайхатон бинем. свети радной ҳамин хел серебрис дӯстон азиз ки мошин бо мисол дига маълумоташ аз худашон мегирем. салоншам тозаҳам. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ ки бо камтар дига муомила мекунем мега. хоб рақамошон дар поини видео аст ки метавонед дига маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. марҳамат, занг зада пурсем бо. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ.
خب ده هم ماشین فروشی هست دوستان که شما خواهش میکنید که تویوتا مردمونیم سالی برای شش 1996 مسئله که سوزشورش بنزین گاز را کار میکنند ابیو موتورش دلیتر کاروبکاش اتومات ماشین در حالت خوبی تکنیکی میگه صاحب شون ماشین میگه همه جور 100% فقط یک خداوی میکنه میگه دیگه همه جور 100% حجتاش هم بوچ دیگه که ماشین پول خود مالادیوش 4 تا بالونی 80% 4 تا دیسکا سویت رادنوی همین خیلی ایخل شده دوستان عزیز که خیر معلومات بیشتر از خودشون این حال قرار دارد در شهر دوشنبه در پایتخت فروخته میشه به نرخ 16000 سومونی که با کمتر دیگه معامله میکنه میگه رقمشون هست که میتونید زنگ زد بیشتر معلومات از خودشون میگیره مردم عزیز شما اگر هم خیلی ماشینای مایده ماشینای بورکاش چیزی که برای رکلام داره خونه زمین کوارتیره خواین در فروش موندن میتونید که در نمره ایمو به حساب روی کنین ما در ویدیو آینده رکلامش میمونیم دوستان عزیز لایک کردن در نداره مونین 11 ماشین فروشی خب 11 ماشین فروشی نوبتی دوستان دیگه هست مرسدس بنز سی کلاس که سالی برای شش 1994 مسئله که سوزشورش بنزین گاز را کار میکنند ابیو موتورش یک 8 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین در حالت خوبی بهترین قرار دارد ماشین 4 تا بالونی پنچ کرد 4 تا دیسکاهای نو خب حجتاش قطعی تانیروفکاش هر دوش 11 ماه دیگه هست ماشین میگه یگم راسخود نداره همش کار میکنه دوستان که به یگم کم بوده بز یعنی که یگم راسخود نمیکنه این حال قرار داد در شهر خوجند فروخته میشد به نرخ 53000 سومونی که باز معامله و سودا هم میکنه میگه در نزدیک کاپوت یگم سوال اگر با یگم معلومات اگر با شما فهمونه نباشه میتونید یکی زنگ زده دیگه معلوماتای پورش از خودشون گیره مرحمت زنگ زنه مگذاریم بعد 12 ماشین فروشی خب 12 ماشین فروشی نوبتی ما هست دوستان اوپل دوتی هست که خیلی شما در ویدیو آینده خواهش کرده بودین که اوپل دوتی مونیم ارزان شکافته مونیم بردارید این شما در واریانت های خوب خب اوپل دوتی هست که سالی باریوش 1997 سالی که سوزشورش بنزین گاز را کار میکنند ابیو موتورش یک 6 لیتر کاروبکاش مکانیکی ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد سویت رادنوی سفید 4 تا دیسکا 4 تا بالونی 50% سلام شب توضیح دوستان عزیز که نشد حجت خداوی پوشیدگی یگان معلومات نیست اگر که شما معقول کرده باشین یگان معلومات در کار باشد زنگ زدتون میپرسید این حال قرار دارد در نویه یوان فروخته میشد به نرخ 23000 سومونی که باز معامله و سودا ها میکنه میگه صاحب شون رقمشون در پایین ویدیو است که زنگ زد بیشتر معلومات از خودشون گیرین مرحمت اگر شما خیلی ماشین فروشی داشته باشین که خونه زمین کوارتیره مغازه چیزی که برای رکلام دارین مردم عزیز میتونین که در نمره ایمو واسه ما روی کنیم و در ویدیو آینده رکلامش میکنیم یعنی که فروشته میمونیم اگر که با شما ماشین در کار باشه در کامنت نویسید که تو چند سومونه کدام سالش چه خیلی ماشین ما در ویدیو آینده ماشین گفتگی شما را جدا کرده با شما پیشکش میکنیم این بود که 12 ماشین فروشی داشتم تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما